дар Арабистони Саудӣ барои воизон, яъне барои ҳоҷиёне ки ба ҳаҷи умра ё ба ҳаҷи фарзӣ мераванд, баъзе қонунҳоро ба имзо расониданд. Дигар ҳоҷиё наметавонанд ки дар дохили Каъба, яъне дар дохили Масҷидулҳаром, дар назди Каъба пушти худро ба сӯи Каъба нигарон карда видео кунанд ё ин ки селфи ба расм гиранд. ва ҳар касе ки ҳамин ҷумлаҳоро ва ҳамин корҳоро ва ҳамин қонунро итоат накунад, ҷарима карда мешавад. фикри шумо оиди ин мавзӯъ чист? дӯстон, аз ҳамаи шумо хоҳиш, наворо то охир бо диққат тамошо кунед. ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва тамошобинони шабакаи Корбони Умр. дӯстон, ай ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки видеоро то охир бо диққат тамошо кунен, нагзаронен ва оиди ин хабар, оиди ин қарор ва дар бораи ин қонун фикри худтона дар комментария ҳатман нависен. ба ҳар яки мову шумо маълум ки вақте дохили сомонаҳои иҷтимоӣ мешавем, дар Макка ва Мадина ҳар шахсиятҳое ки хоҳ аз Тоҷикистон, хоҳ аз ҳамсоя кишварҳо ва аз дигар давлатҳои исломӣ мераванд, видео мекунанд, сурат мегиранд, яъне ки селфи ва инчунин дигар чизҳо. ва ба хусусан баъзе блогероне ки аллакай дар Масҷиди Ҳаром дар Макка ва дар Масҷиди Набавӣ дар Мадина наворҳо мекунанд. ва ҳатто инсонҳое ҳаст ки ҳомиладор шудани заншона дар ҳамун назди Каъба навор карда дар сомонаҳои иҷтимоӣ нашр карданд. мо намегӯем ки киҳо буданд, чиҳо буданд, шумо шояд аимада хубтар будонед. дӯстони азиз, аз соли 2026 дар Арабистони Саудӣ дар иттилои хабар ва нашриятҳои Араби Портал хабар дод ки вазири мудофиа вазорати ҳаҷ ва умраи Арабистони Саудӣ манъ кардан он чизҳоеро ки дар Макка дар ду макони муқаддас истифода бурда мешавад. якум, телефони дастӣ сурат гирифтан ва видео кардан. дуввум, ҳар таҷҳизоте ки бо тариқи ӯ наворҳо карда мешавад. хулас, дӯстони азиз, дар ҳамин ду макони муқаддас, дар яке аз Масҷиди Ҳаром ва дигаре дар Масҷиди Набавӣ дар Мадина, нашр кардани наворҳо, сурат гирифтан ва видео кардани мардум дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, хусусан дар вақти намоз гузоштан манъ шуд. ва ман фикр мекунам ки беҳтарин коре буд ки Арабистони Саудӣ қабул кард, зеро бисёре мардуми мо мераванд, бисёре мардум мераванд, наворҳо мекунанд, хирнамоишон зиёдтар аз оне ки тавбаву ибодат мекунанд. ин ҳақиқате буд ки ҳар яки мову шумо дидем, биромадем. аз соли 2026 дар мавсими ҳаҷ аллакай ин қонуна мебароранд, ба имзо мерасонанд ва дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, хусусан дар Масҷиди Ҳаром дар назди Каъба ва дар Масҷиди Набавӣ ба воизон, яъне ба ҳоҷиёне ки ба ҳаҷи умра ва фарзӣ мераванд, манъ карда шуд гирифтани наворҳо, видеоҳо ва селфи. албатта бисёр инсонҳоеро мо дидем пушти худро ба хонаи Каъба нигарон карда, гардонда видео кардан, сурат гирифтан. охир инсон бояд ҳеҷ вақт пушти худша сӯи Каъба када сурат нагирад. зеро муқаддастарин ду маконе ки дар дунё ҳаст, яке дар Каъба дар Масҷиди Ҳаром, дуввум дар Мадина Масҷиди Набавӣ. хуб дӯстон, ҳатман шумо низ фикртона оиди ана ҳамин гапчапе ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ рафтест нависен. ку Арабистон барои чӣ ин қонуна бировард ва фикри шумо оиди ин қонун чия? хулас маълумоти пурра бутен, ман фикр мекунам беҳтарин кор мешавад.
خدا نگهبان شما. این بود خبر امروزه برای شما. سلامتی خواهان هستم. کمتر بکوشیم. دیگر آیدی دیگر موضوع ها نیست ویدیو ها میکنیم ان شاء الله.